Кинокомпания «Нарх Наво» представляет «Аз Таджикистан, то Россия». кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби ин қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. мо бепул реклама мекунем, бепул. видеонаворро сар мекунем айхонаи фурӯшӣ. видеоро то охир тамоша кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст. документаш 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. подвал ҳам ҳастай. нархаш 305 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, аз ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, маҳаллаи Гулбутта. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст. документаш 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. подвал ҳам ҳастай. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. хонара солошона фурӯхта мешавад. нархаш 375 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мекунанд. аз номи канали мо газонед, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ. дар 6-ум ошхона қарор дорад. якхонага квартира 42 метри квадратӣ. доми нав. ремонти нави замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳастай. нархаш 155 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, аз номи канали мо газонед, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо, вайбер ҳастай. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.